нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент пешкашатон мегардад. Ассалому алайкум. дар машварати васеи корӣ ки таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид, асосан ҷамъбасти бо муваффақияти даъвати тирамоҳӣ воситаи корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон обуна ба матбуоти даврӣ ва дигар нақши вазифаҳо таҳлилу баррасӣ гардиданд. дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. дар ҷаласа асосан 7 масъала ҷамъбасти фаъолонаи нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон барои хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамъбасти сол, омодагиҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, обуна ба матбуоти даврӣ, иҷрои нақшаи андоз, ҷамъбасти кишти тирамоҳӣ ва пешниҳоди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мавриди таҳлил ва вазифагузориҳо қарор гирифт. аз рӯи масъалаи якум оиди иҷрои бо муваффақияти даъвати тирамоҳии ҷавонон барои хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси шаҳри Панҷакент Хушвақтзода Эркин сухан гуфт. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҳамаи роҳбарон, масъулони даъвати тирамоҳӣ барои иштироки фаъолона ва иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ баён кард. барои бо муваффақият ҷамъбаст намудани соли 2023 дурустии ҳисоботҳои оморӣ, масъулини шуъбаи иқтисод ва савдо, раёсати омор, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва роҳбарони корхонаву ташкилотҳо супориш гирифтанд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, вусъати корҳои ободониву созандагӣ, дастгирии соҳибкорон, масъулини бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳрро вазифадор намуд. аз рӯи масъалаи чорум, директори маркази алоқаи почтавӣ оид ба иҷрои нақшаи обуна ҳисобот дод. масъулини раёсати кишоварзӣ ва ҷамъиятҳои деҳот барои ҷамъбасти кишти тирамоҳӣ ва захираи тухмиҳо барои кишти баҳорӣ супориш гирифтанд. ҷиҳати саривақт иҷрои нақшаи андоз ва ислоҳи камбудиҳо дар ин самт ба сардори раёсати молия ва раисони ҷамъиятҳои деҳот дастур дода шуд. дар идомаи ҷаласа ҳамчунин пешниҳоди мақомоти прокуратура, муҳокима ва ҷиҳати ислоҳи камбудиҳои дар онҳо нишон дода шуда ба ниҳодҳои марбута дастур дода шуд. ҷаласаи назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият сари вақт иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳии масъули дастгоҳи раиси шаҳр бо рафти бунёди фермаи нави чорводорӣ дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ва фаъолияти истеҳсоли коргоҳи саноатии маҳсулоти ширии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Широз шинос гардид. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллат 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои ободониву созандагӣ, бунёди иншооти гуногун бо маром идома дорад ва рафти корҳои созандагӣ таҳти назорати ҷиддии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қарор дорад. дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан раиси шаҳри Панҷакент бо рафти бунёди фермаи замонавии чорвои калони Шохдор ва лоиҳаи он шинос гардид. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои рушди кишоварзӣ, афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти соҳа, аз ҷумла рушди чорводорӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. дар ин мавзеъ аз ҷониби соҳибкор Октам Тухтаев барои парвариши чорвои хушзод фермаи чорводорӣ бунёд карда мешавад ва лоиҳаи он аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди 5 лоиҳа омода мегардад. ба масъулони раёсати кишоварзӣ, дигар ниҳодҳои
марбута дастур дода шуд ки барои оғози бунёди фермаи чорводорӣ интихоби зотҳои сермаҳсули чорво бо соҳибкор ҳамкорӣ намоянд. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо фаъолияти корхонаи истеҳсоли маҳсулоти шири ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Широз шинос гардид. дар паҳлӯи ин корхона корҳои сохтмонии бинои иловагӣ барои зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, фароҳам овардани ҷойҳои навикорӣ бо вусъат идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент ба масъулон ҷиҳати бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ ва фароҳам овардани шароити хуби корӣ барои кормандон дастур дод. ҳамчунин ба раиси шаҳри Панҷакент навъҳои гуногуни маҳсулоти ин корхона пешниҳод гардид. гуфта шуд ки дар бозору мағозаҳои шаҳри Панҷакент талабот ба маҳсулоти ширӣ хеле зиёд аст ва корхона ҷиҳати содироти бештари маҳсулоти хушсифат кӯшиш мекунад. гузориши Сабрина Акрам ва Башо Ҳусайн Солиҳов. бинандагони азиз ёдрас мешавем ки шумо барномаи иттилоотии пайғомро тамошо мекунед. дар заминаи иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти агентии тоҷикстандарти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон гурӯҳи кории маркази ташхиси минтақавии агентӣ дар шаҳри Панҷакент бо роҳбарии сардори ин марказ бо соҳибкорони истеҳсолӣ мулоқоту суҳбатҳои соҳавӣ анҷом дода таваҷҷӯҳи онҳоро барои боз ҳам афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти хушсифату рақобатпазир ҷалб намуданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти агентии тоҷикстандарти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти мусоидат ва дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ вобаста ба истеҳсоли маҳсулоти босифату рақобатпазир аз тарафи маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент тадбирҳои ҳадафноки соҳавӣ пайваста андешида мешавад. дар ин замина гурӯҳи корӣ дар ҳайати сардори марказ Ҳабибзода Умедҷон Лутфулло, сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонӣ Нурмаҳмадов Алишер Абдуллоевич ва дигар мутахассисони соҳа бо фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ шинос гардида ба соҳибкорони истеҳсолӣ барои боз ҳам афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти хушсифату рақобатпазир тибқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон, регламентҳои техникӣ, соҳаи стандартҳои давлатӣ, тавсияву маслиҳатҳои муфид доданд. гурӯҳи корӣ бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хишти манор шинос гардида баҳри хушсифат намудани ин намуди масолиҳи сохтмонӣ ва ороишӣ пешниҳодҳои мушаххас баён карданд. роҳбари коргоҳи истеҳсолӣ Ғаффоров Ҷӯрақул изҳор намуд ки айни замон 6 нафар ба истеҳсоли хиштҳои ороишӣ бо технологияи муосир машғул буда бо дар назардошти дархости фармоишгарон истеҳсоли навъҳои нави хишти пухтаи ҷавобгӯй ба талаботи стандартҳои давлатӣ зиёд карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шериниҳои Панҷакент айни замон 6 нафар мутахассисон ба истеҳсоли 12 номгӯй маҳсулоти қаннодӣ машғул мебошанд. роҳбари гурӯҳи корӣ сардори маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент Ҳабибзода Умедҷон ва дигар мутахассисони соҳа ба роҳбарон ва мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шериниҳои Панҷакент тавсия доданд ки онҳо бояд пеш аз ҳама қонунҳои амалкунандаи соҳаи стандартҳои давлатӣ, регламентҳои техникиро риоя намуда барои боз ҳам беҳтар намудани сифати маҳсулот ва истеҳсоли намудҳои нави шириниҳои рақобатпазир дар бозори дохилӣ ва ҳатто барои содирот тадбирҳои зарурӣ андешанд. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Широз ки асосан ба истеҳсоли маҳсулоти шерӣ машғул аст, 10 нафар коргарон 12 номгӯй маҳсулоти шерӣ истеҳсол менамояданд. инҷо ба сардори ин коргоҳи истеҳсолӣ Далел Ишназаров аз тарафи гурӯҳи кории маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент тавсия дода шуд ки бояд
ин корхонаи истеҳсолӣ сифат ва доираи фаъолияти истеҳсолии хешро афзун намуда барои таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифат ва рақобатпазир тамоми тадбиру имкониятҳоро равона созад. тибқи нақшаи таҳияшуда шиносоии гурӯҳи кории маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакен дар дигар корхонаҳои истеҳсолӣ идома меёбад. соли равон ба зодирӯзи шоири шинохтаи тоҷик устод Сармад 75 сол пур мешавад. ба ин муносибат дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ба номи Сармади ҷамоати деҳоти Вору ҳамоиши илми фарҳангӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ба номи Сармад дар ҷамоати деҳоти Вору як ҳамоиши маърифатию фарҳангӣ баргузор гардид. ин ҳамоишро омӯзгори ин муассисаи таълимӣ Муҳаммаднабӣ Худойбердиев оғоз бахшид ва таъкид намуд ки воқеан гиромидошти устод Сармад барои мо ҳамдиҳагон як ифтихори бузург аст. дар ин ҳамоиши фарҳангию адабӣ раиси бахши панҷакентии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон устод Давлатшоҳ Тоҳирӣ, устоди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Абдуқодир Наҷмиддин, рӯзноманигор Аббос Ҳамросода, номзади илмҳои таърих Абдурауф Разоқов, ҳамдиёрони устоди шодравон Мутиуллоҳ Атовуллоев, Ҷумаева Рухсатой, Ниёзов Саломатуллоҳ ва дигарон ба сухан баромада хотираҳои хешро дар бораи шодравон устод Сармад нақл карданд. ҳамзамон аз ашъори ӯ порчаҳо қироат намуда бори дигар таъкид намуданд ки мақоми шеъри устод Сармад дар адабиёти тоҷик ва барои ояндагон ҷовидон аст. дар ин ҳамоиши адабию фарҳангӣ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 аз ашъори устод Сармад порчаҳои шеърӣ қироат карданд. мавриди зикр аст ки дар ин ҳамоиши фарҳангию адабӣ овозхони шинохта Абдуллоҳ Хаёлӣ, дӯстону ҳамдиёрони шодравон устод Сармад Наҷмиддин Ҷумаев, Ҷамшед Ҳақбердизода аз рӯи ашъори ин шоири шӯридадил сурудҳо сароиданд. мавриди зикр аст ки дар бораи баргузорӣ ва гиромидошти хотираи устод Сармад ва таҷлили 75-солагии ин шоирӣ воқеан маҳбуби дилҳо, ҳамдиёрон ва мухлисони ашъори шоир Абдуҳамид Шарифов, Илмурод Ҷумаев бо як меҳру муҳаббати хоса сухан гуфта ин тадбирҳоро барои наслҳои имрӯза ва оянда муҳим арзёбӣ карданд. ҳамоиши илми маърифатиро сарвари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ба номи устод Сармади ҷамоати деҳоти Вору Суннатуллоҳ Мирзоев ҳусни анҷом бахшид ва барои ташкилкунандагони чунин як ҳамоиш ва гиромидошти хотираи устод Сармад аҳли сипоси ҳамдиёрон, омӯзгорон ва хонандагони ин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумиро расонид. ҳамин тавр ин ҳамоиши маърифатию фарҳангӣ бори дигар собит намуд ки имрӯз номи шоири шӯридадил Сармад дар қалбҳои мардуми мо ҷовидон боқӣ хоҳад монд. бинандагони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо чун ҳамешагӣ саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.